Занак, Назми дурустми? На, шумо чӣ хел? Аз ҷои хушро кардику? На, бӯд зеба? Духи ми? Духи падар кардиги? Бештар биде бо? Бу сигарет ме? Шумо сари ман ба сигарет кашидед ме? Не, сигарет. Шумо сигарет кишида пеш бачо? Вай медонед ми зиёнаш чӣ хел? Вай ӯпка ва зиёнаш ай ӯпка, ӯпкатон иш чи? Пул! Ман гуфтам, чото шумо пул кам оидост гуфта, значит сигарет хӯрда гаштед. Э, не, Бачо, ман чо мекунам, а? Шумо ҳамина ӯ намекунед ме? Э, исябор ман ту фаҳмонам. Е? Медонӣ ки ман ҳама ошноам сигарет мекашад. Пешам ба сигарет кашид, ҳама анҷомам ба шишта монда. Ман худам сигареткаш намекунам. Ама. Дастам тига. Дастам чо мекунӣ? Бо мекунам. Дастам чо бӯи сигарет? Инашам ошноотон ягон чизме? Не, ман ту фаҳмонам, ту саросима нашав. Мо чор кас истодагӣ будем. Вай сигарет кишидосагӣ буд ошноам. Ябора акош омадам. Инақа инақа гуфт, ман таққилдам. Шумо қабдид, а? Қабда истодам, бӯи шишта монда даста. Аба, наздиктар омда коҳ кунед. Чӣ нестме? Чӣ нестме? Дан бӯи сигарет ку! Чо кардид ин дафъаш? Э, ту каллат ҳай, ме ақлат кор мекунад, ме? Ман гуфтосиям ки мо чор кас истодагӣ будем. Вай ябора акош омда монде. Ман ин дастам сигарета гирифтам. Инаша девушкаш омда монд. Инам сигарета доде. Вай саёмаша сони айку, ябора дадош омад. Саёмаша ман цеки меқапам. Лабама мондам, де сони. Сони он ту дутча шуда данама бӯи шишта монда кун. Ман сигареткаш не, ман сигарета гам мебинам. Бени де зиёнаш айвая. Сари ман ба сигареткаш дар кор нечиве хон ман ба. Мекашам ман дод нага. Э, пул пул мегӯӣ, пулат сарата хӯрад. Манам баъд солам корма мебурам, кор меём, пул кор мекунам. Аса пулата газди. Аме? Сатсум, сатсум додими неми. Ассалому алайкум. Ассалому алайкум, ба химчистки Рензачи хуш омадед. Бучаҷон, ман гӯш кунед, ҳамин химчисткатонро фаҳмидам, ки амҷумои топ тоза ка медодитон, зӯр будтон. Ҳамин ба ҳамин курткаи сиёма гирида топ тоза кушоед, ягонта чирку доғаш намонад. То тонистон, мо ҳаракат мекунем. Тоза кушоед, ягонта доғаш намонад, топ тоза шавад. Ҳа, хуб, ҳозир регистрация мекунем ва дисер рӯз омада мегиред. Майлаш? Хуб. Майли. Ассалому алайкум, бучаҷон, ман куртка дода гирдам. Гифтам ба омадам. Ҳа, ҳозир. Ҳозир. Мана, шумо? Мебахшед, шумо хато кардед, ин куртки ман не. Ин куртки шумо? Ин куртки ман не, куртки ман сиёҳ буд, гирӣ. Гӯш кунед як бор. Куртки ман сиёҳ буд. Ман ба курткама тид. Ҳа, майлаш, як бор шумо гӯш кунед, шумо овардагитонанда курткатон сиёҳ буда. Шумо гуфтед ки ина шояд ягон ҷош ба доғ намонад, топ тоза карда шояд гуфтед, а? Ҳа. Мо ина гирифта, топ тоза карда шуштем. Медонед ки химчистки мо итальянский зӯр, таҷҳизотош зӯр тоза мекунад. Шумо гуфтагитон борин, топ тоза карда ягон ҷош ба доғ намонда шуштем. Аслаш ба курткатон сафед будааст. Ҳа, ҳаққоне. Ҳаққони ман ин курткаи он соли хирдагӣ будам. Шиш маҳиси мекунам, ёфтагим не. Раҳматҳои калон, ҳаққони химчисткатон зӯр будааст. Раҳматҳои калон, бучаҷон. Ҳеҷ гап не. Гӯш кунед, ин дафъаш ку сали серича шавад биёред, а? Фоида нашунед, кай сиём мешавад. Майли? Раҳмат. Ассалому алайкум. Ва алайкум ассалом. Бучаҷон, ҳар фақат дугонам ҳаминҷоба мебиёд, ҳар фақат таъриф мекунад, ки ҳамин дасти шеф-поваршон ба мазза, шерин мегӯяд. Ман ба якта фри аз дасти шеф-повартон қисир қисир кунад, фаҳмдидан? Я бу беним чи? Худи беним чи дасти шеф-повартоне? Хуб, майлаш, чисто барои шумо аз дасти шеф-повар озида. Майлаш. Марҳамат, бучаҷон. Ин чизе? Чиста дасти шеф-повар шумо гуфтагитон бори мана. Ин чизе? Нафаҳмидам. Чизе ин чизе? Ин фри? Чисто гуфти худатон дасти шеф-повар. Марҳамат, хӯред, майда. Чип тез хӯред, клиентам мӯл фойдаи соз. Гирид, гирид мана. ҷаҳони саг ҷаҳон дорои ту, вале берӯи ту ман бенишонам, вале берӯи ту ман бенишонам. Парастори намо андар сари ман, ту маро бинвозу бош андар бари ман, шаби тори хомӯш сардор тира, ту бишав як лаҳза рақшон ахтари ман. Парастони намо андар сари ман, ту маро бинвозу бош андар бари ман, шаби тори хомӯш сардор тира, ту бишав як лаҳза рақшон ахтари ман. Ассалому алайкум. Ассалом. Ман як номротон тоза кунам гуфтам. Тоза кадосед ме? Хел кор кунед, оянба беҳтар. Духтара рафтем, ронда истем. Ассалом. Тренер шумо ме? Ҳа, ман тренер. Ман буққа мешудам, буққа мешудам, нафаҳмидӣ? Буққа мешудам ман. Буққа ме? Ҳа, буққа мешудам. Баъзан хеле буққачаҳое ку ҷош ба монданам дар корам, ба ман буққа мешудани. Буққа. Мебахшиду хоҳарам, инҷа спортзал де. Агар буққа мешдошед, оғилхона меред, қайти буққаое ку ем мехӯред, буққа мешед, фаҳмидед ме? Буққа. Нафаҳмидед ме? Буққа бисёр ман шумове. Дадош нақс хоб рафта хестидме? А, нагӯ занак, хона барбир хона дия дам гирифтам, аку хорафтагӣ бояд шудам де. Ин бачаҳо ки ягонташ наменавад. То хестин шумо ман буда детсад бимонда ваҳоя. Э, ту ба гап нест. Ҳолиам чаҳқонам ту. Молодец. Россияҳо чӣ хе? Азоб накиштидме ва барои документ чанд бор граница рафта меомдид? Ҳа, мехел, граница мери барои документу, неки азоб не ҳозир. Да? Ҳа, ва пештар азобу тоза одамо бурда мебиёрам, худошон вообще азоб намекуши. Мана дуппа дуруст омдам ку. Хайрат омдид, омдидон зарур буд. Чӣ ба зарур буд? Ҳа, 5 сол шуд тӯй мо ва я юбилей. Э, ҳа, 5 сол. Ҳа, якта гӯспанда мегириму мекушиму ош мекунем. Тарафи шумоям, тарафи моям ҷиғ мезаниму ҳамаш як сихта мо. Аммата куштанда ку. Чизеба? Моя шинос кардаги аммат ме? Аммат шинос намекард, ман туи намегирифтам. Барои аммата куштанда ку. Гӯспанда чӣ гуноҳ? Ассалому алайкум бародароне ки дар шаҳри Москва қарор доред. Агар хоҳиши агринча гузашта гашта омадан дошта бошед, метавонед ба рақамҳое ки дар экрани худ дида истодед, бемалол занг занед. Ширкати акаи Умар шуморо аз границаи Қазоқистон гузаронида боз ба хонатон меорад. Мошиношон нағз, комфортный, солош 2019. Ҳамаам ҷиҳати нағзаш ҳамин ки дар роҳ ба мусофирон аз тарафи ширкат нӯшокӣ ва хӯрок ройгон, яъне бепул пешниҳод мешавад. Бемалол занг занитон, мана ин рақамашон. Аки Умар дар хизмати шумо.